ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Бародарони азиз, хуш омадед ба канали Таҷи хариду фурӯш. Дар видеои имрӯза шифрои фурӯшиан ҳатман видеоро то охир тамошо кунед ва дастгирии худро фаромӯш накунед. Дар видео лайк монед ва видеоро падилица кунед. Иншаалло видео мақбултон мешавад. Худованд нигаҳбонтон боша бародарони азиз. Мо боша видеоро сар мекунем. Салом алейкум бародаро. Дар танака гуфтен танака барои боло ягон шифон хона ягон чи мо дар завод чи бозори Ҳоҷи Шарифда мо бародаро танака ғафс дора бо танакша дора. ғафс метриш 35 мегирад. Коли заказ мекунед ҳаққи танакаша мегирад. Ама бародаро тынак чанд ака? Не тынакшта. Ай 15 сум сар мешад то 35 сум ака. Ай 35 сум боло аст ак мо. Ай 15 сум сар мешад то 45 сум мешавад. На бародаро 45 сум. Не хали қадш мекунед ака ё чанд ҷа? 45 сум. 45 сум. 45 хали дарозишам чӣ мекунед? Дароз чандам размере бигӯем бародаро инам мезанам метантон то ҳаққи он танакара мегиранд халос бародаро чӣ материале бигӯем мезананд метантон то ҳаққи он материала ҳисоб мекунанд метрш айс 15 сум сар мешавад то 45 сум 35 сум вобаста ҳамон ғафсию тунукӣ ҳам тунака мекунада. Бародаро тунака хостем камера кардем на хушум чанд сум мешавад ака? 10 сум 35 сум 45 сум тамом. баландаш 45 сум да. خلی نوازنه تو چند اکا نوازنه اما خیلی 10 سم 10 сум дорам 15 сум дорам. یا نوازنه 10 سم دارم 15 سم نه برادر کار باشه انشالله. اکا جان نمره تلفن تو میگفتم برای زکات ندارم تو خونه تو نمیفروشم. ای برادران اینا هم بازار حاجی شریف میان شهر فرغانپور بازار حاجی شریف من نرخشونم خیلی 35 سوم 45 سوم تا 45 سوم میشود قیمتش. برادران کدام کی تنکا در کارش بود برای یکم زبان خونه نمارم.